خیلی بادا من دخترکی آره چکلی واقعا باور کنید در او اینقدر انرژی است که من خودم در حیرت میمونم که از کجا در تو اینقدر انرژی است. یعنی این خیلی خوب است. چندین شاگردان چمپیون آسیا شدن، جایزه دار چمپیون جهان شدن. اکنون با داخلی جمهوری رو نمیگن، چمپیون شهر و چمپیون جمهوری رو. دختری دل سوخت، ما رحم دل همه خیلی دلسوزی میکند. دختری خیلی بعد چیز نیست در شاگردو، در همسایه، در خیش، در توا. مسابقه میگذشت، بعد در مسابقه سزاوار جایزه میگشتیم، چمپیون میشدیم. همه خیلی مطلوبه دیده هوس میکرد که میخواست که یعنی در مسابقه اشتراک کرده سزاوار یگان جای نمایان گردد. من از تلویزیون تماشا کردم معلمان را و میخواستم با نزد آنها شاگردشان شوم. فکر میکنم این برای هر یک ورزشکاری که در مسابقه بیرون جای یکم و دوم سوم را میگیرد این افتخاری دولتی است. او به همه یک مهر و محبت صمیمی دارد، یعنی گپی دروغ ندارد. матлуба каримова 7 марти соли 1990 дар шаҳри душанбе дар оилаи варзишгар дида ба дунё кушодааст. қаҳрамони бисёркаратаи ҷумҳурии тоҷикистон оид ба риштаҳои муҳорибаҳои тамбатан универсалӣ, дорандаи нишони нуқраи бозиҳои зимистонаи осиёӣ оид ба унифайти ғайрикасбӣ, ҷоизадори чандин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ, мураббии шоистаи ҷумҳурӣ оид ба муҳорибаҳои тамбатан, устоди варзиши ҷумҳурии тоҷикистон оид ба бокс, дорандаи камарбанди сиёҳ, узви кумитаи иҷроияи федератсияи унифайти ҷумҳурии тоҷикистон, раиси маҷлиси вакилони халқи ноҳияи фирдавсии пойтахт, оиладор ва соҳиби як фарзанд. дуруд бинандаи телевизиони варзиш, бозам тариқи барномаи навбатии ифтихор лобалои ҳам ҳастем ва қаҳрамони навбатӣ ва ё меҳмони навбатии барнома як бонуи бисёр муваффақ дар риштаҳои гуногуни варзиш матлуба каримова аст. хуш омадӣ матлуба. ташаккури зиёд. хуб, аз куҷо шурӯъ мекунем? аз он давроне ки аз 8-солагӣ оғоз кардӣ назди падари бузургвор, назди қиблагоҳат ва чӣ мушкилиҳо дошт ва падар намехост ки духтараш ҷигаргӯшааш ба дигар пайраҳа дил бубандад, на ба варзиш, ё ки худат мехости? чӣ гуна оғоз шуд? ташаккури зиёд. пеш аз ҳама бисёр хурд будам, 8 сола будам. вақте ки ҳар як боре ки падарам ба толори варзишӣ мерафт, дунболи вай ба толори варзишӣ мерафтам. ҳаваси худам буд ва модарам намехостам варзишгар шудам. модарам бисёр мехостанд ки ман чевар шавам ва падарам мехостанд ки ман варзишгар шавам, кӯшиш кунам парчамбардори миллату давлати худ бошам ва дар толори варзишӣ мерафтам. аз машқҳои зиёд, аз паридану давидани бисёр, ҳатто дар толори варзишӣ манро хоб мебурд. оҳиста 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 яъне ки ба варзиши касбӣ аллакай одат кардам ва тонистам машқҳои худро идома бидиҳам ва ман бояд сипосгузор, миннатдор аз падари худам бошам ки ин меҳри варзишро дар дили ман яъне ки ҷой намуд ва рӯҳи варзишро, муҳаббати варзишро дар қалби ман ҷо намуд ва тонист ки ман имрӯз бинед ки бонуи тоҷик на танҳо дар як намуди риштаи варзиш, дар бокс, кикбокс, дзюдо, гуштинг, кикбоксинг, муҳорибаи тамбатан, муҳорибаи универсалӣ, дар ҳама соҳаи варзиш қариб ки муваффақам. бале, мо ҳам ҳамин гуна мепиндорем ки матлуба дар риштаҳои гуногуни варзиш муваффақ аст, аммо дар ҳама ҳамин риштаҳо машқ кардан, тамрин кардан фурсат пайдо мешавад ё ки
ҳама ҳамин усулҳоро ба ҳамдигар омехтан ҳам мекунед баъзан ё чӣ гуна мешавад ки як варзишгар метавонад дар ҳама риштаҳо даст бизанад? ташаккури зиёд. Пеш аз ҳама варзиши мо муҳорибаи тан ба тан ва универсалӣ ин як намуди ришта аст ки дар он ҷо ҳам ба даст ҳам ба по мезанӣ ва ҳусули гӯштингро истифода мебарӣ. Аллакай ман сарфами варзишро мерафтам. Вақте ки ман машқи худро шурӯъ карда будам, аз муҳорибаи тан ба тан шурӯъ кардам. Баъд гузаштам ба бокс. Аз бокс сарё яъне ки гӯштинги зудо мерафтам, машқи гӯштинг мекардам ва баъди абед тамрин мегирифтед дар зудо? дар зудо муаллими Абдусамадов бисёр муаллими бо таҷриба буд ки ҳатто мо аз гӯштингам иштирок карда ва ғолибият ба даст овардем ва баъди нисфи рӯзӣ ба бокс машғул будем. матлуба ки ноздонаву ягонаву эркаву гули сари сабати хонаводаи Собирҷон Каримов буд, ба ҷиҳати як хандулаку ширинаку чаққонаку донову зираки оила буданаш дидадарои дили ҳамагон буду духтари дӯстдоштаи авлод, балки ҳама ҳаққу ҳамсояҳо ҳам ҳамеша ҳамин хулқу хуву хислату рафторро дар ӯ рӯзе ба ҳазорбора тасдиқ мекарданду ошкор ки дӯсташ медоранд. охир ӯ на ки як ширинрӯву паричеҳру маҳвашу маҳину моҳи шаби 14 мемонд барои аҳли оила. лобал ба масал одобу тамизу ахлоқаш ҳусну ҷамолашро ду болову дубора дар рухсорааш мисоли гулғунчаи шукуфон мекарду хандон ва ба гоҳе ки майлу мароқу муҳаббату меҳр ба варзиш басту дунболи қиблагоҳаш мудом то ба толори варзишӣ роҳ мепаймуд, дигар тамом ҳушу гӯшу ёду хаёлу ақлу андешаи падар то гуфтӣ ба тамом ба гулдухтари дӯстдоштааш банд буду бас. Собирҷон Каримов ҳини мусоҳиба аз он аҳду овон дона-донаву хушҳолона баромон қисса кард. вақте ки ман ба толори варзишӣ меомадам, матлуба хурсол буд вай ҳамроҳи ман дунболгири ман буд. омада ба дар ин тамрингоҳе ки ман дарс медодам, вай ҳамаҷо тамошо мекард ва осоиста ҳамин ишқи варзиш дар дилаш ҷой гирифту ба тамрин сар кард. баъд дар як муддати кӯтоҳ бинам ки аз вай як варзишгари хуб баромадам. оҳиста оҳиста бинам як пешравӣ шуду, як вай шуд дар чемпионатҳои шаҳру ҷумҳурию берун аз ҷумҳурӣ баромад карданаш сар кард. Карашма Сулаймонова ба сифати як модари меҳрубону мушфиқу ғамгусор ҳеҷ хусдори он набудааст ки матлубааш аз пайраҳаи паймудаи падар пай наканда пай барад, то дар ҳамин ришта дилу ҷону ҳастӣ бубахшад. орзуманду ормонии он монд ки ҷигаргӯшааш дӯзандаву чевари моҳире нашуду омоли дили модарро бароварда насохт, тавре ки модар мехост. вале дар акси сурат модар асту муҳаббаташ ҳаргизу ҳеҷ гоҳ аз фарзандаш канда нест. дар охир таслими тасмими духтараш шуд. бисёртар аввал дӯзандагиро нағз медид. рафта 6 моҳ дӯзандагӣ кард. хай ҳамсоё ба худашта хеле духт, хеле дасташи нағз духту. бас спорт падараш ки буд, бародараш ҳамроҳе ки бародараш буд варзишта, ба варзишта меҳр кард. ҳам ки дига кардем, дига гуфт ки не модар ман хай бародару падарам хати мерам дар варзиш чӣ мекунам. баъд чиза партов дӯзандагирам зери партовду барои спорт гузашт. хуб як духтара ки агар то ҷое ки бигӯем лоғару харобу масалан майдаҷуса чӣ гуна метавонад ки ҷудо машқ кунад? ина то куҷо мисалан мураббиҳо баҳо доданд ё ки пазируфтан дар ҷудо? бале, вақте ки ман аввалин қадамҳои худро ба варзиш мондагӣ будам, аз 50 кило, яъне ки мусобиқаҳои ман аз 50 кило шурӯъ мешуд. оҳиста оҳиста баъд 46 кило, баъд 48. бале, 46, 48, 46, 48. вақте ки ман ба бокс гузаштам, бокси занона аз 46 килограмм, 48 килограмм сар шурӯъ мешуд. дар он ҷо машқу тамрин кардам, чӣ хел гӯям, вақте ки ба гӯштинг машқ мекунӣ, тану туши ту ранги яъне варзишгари ҳаққӣ мешавад. вақте ба бокс машқу тамрин мегирӣ, дар он ҷо бисёртар ки мо медавем, аз ми ҳисоб ба харобӣ мо нигар накунед. вақте мисли ки Джет Ли, Ҷеки Чан, Брус Ли, вақте ки ваё ба намин намудҳои варзиш машғул будам, бале, мезадам, агар бовар кунед аз зарбаи вайҳо аз ҳушам мерафтӣ. то ҷои худатро дар назар дорӣ ки шояд аз зарбаи мушти ту касе
аз хуш равад. ҳамин ҳолатҳо шудааст дар майдони муҳориба вақте мусобиқа кадом як ҳарифатро аз зарбаи муштат бале беҳуш кардем. бале охирон мусобиқаи ман ки дар шаҳри вилояти Сухт баргузор гардидагӣ буд аз Спартакиада. Ман дар он ҷо мусобиқаи ҷумҳуравӣ аз намуди бокс дар он ҷо ширкат варзидам. ҳарифи худро ба 3 нокдаун яъне ки равон кардам ва ғолибияти софро ба даст овардам. дар оилаи Собирҷон Каримов анқариб ҳама аъзоёни оила варзишгар буданд. сар аз соле ки шовсутуни хонадон ба ҳамин ҷода мароғ пайдо кард, дигар фарзандон як пайрави падар шуданду дилбохтаи кору пайкораш. Бахтибек ҳам ҳамешаву ҳамвора ҳамроҳи қиблагоҳаш розу ниёзи риштаи муҳорибаҳои танбатану универсалиро аз бар намуда, дигар саргарму саргардони таълими хоҳари ба ҷон баробараш матлуба мешуду ӯро ҳам меомӯхт. акнун акаву хоҳар баъди омӯзиш худро аз ин ҷода канор карда натавонистанд ки натавонистанд. Бахтибек ба иқрор аст ки нисбатан лаёқату шавқи матлуба болотар буду бас. дар толорҳо бисёр тамринҳои назм мекардам, бисёр мехостам ки аз варзиш бисёр чизо гирам. Аммо хеле низ матлуба ба қатори ман мерафт, медид ки ман бисёр чизо мехостам аваз гирам. Баъд аммо хеле ваям бисёр ҳаваси чиз бисёр шуд, зиёд шуд ки мехост ки ҳамин Сулейман яъне аммо хеле тамринҳо кунад, варзиш ба омӯхта гирад, омӯзиш кунад, ба худ аз варзиш бисёр чизои нав гирада. Аммо хеле матлуба давом додан гирифт, давом накирд. Бохай дар толорҳо мо бисёр бо матлуба кор мекардем дар вақти хурдсолию ҷавонӣ. бисёр намудҳои танбатану боксию усули даст кор кардану кикбоксингу масалан дасту почаву гӯштингирӣ. Аммо хеле давай ҳавасу чиш бениҳоят зиёд шудан гирифт ба матлуба. Бахтибек Каримов бародари бузургат дар ҳамин риштаи варзишам хеле муваффақ аст ва шояд ки Собирҷон Каримов қиблагоҳатон дар ҳамин ришта ҳарду фарзандонро аз хурдӣ баробар тамрин дода буд ё ки ба Бахтибек нигариста варзишгар шудан дар дилат алам? бисёр хуб қайд кардед Лутфуллоҷон. дар оилае ки мо зиндагӣ мекардем ҷуз падарам, бародарам ва ман ягон кас ба варзиш майлу раҳбату муҳаббате надошт. вақти падарам ҳамроҳи бародарам Бахтибек Каримов ба толори варзишӣ мерафтанд, ман дунболи ваё мерафтам. оҳиста оҳиста мо ҳамроҳӣ бо Баха яъне ки якҷо тарбия ёфтем. Бахтибек яъне ки дар хона вайро мо ба Баха гуфтем ва омӯхта шудем ва Бахтибек дар як ҷо тамрин кардем, дар як ҷо яъне ки калон шудем. падари мо, мураббии мо Каримов Собирҷон моро бисёр тамринои хуб дода буд ва якҷояк спарринг мезадем ва бале муҳориба мекардем ва бисёр хатогиҳои манро бигем Бахтибек ислоҳ мекард ва ба ман тарзи ҳусули машқро ёд медод ва гӯштинг бисёр якҷо мегирифтем. вақтҳои холигӣ зиёдам надоштем, барое ки дар рӯз се бор машқ мекардем, аз 8 то 10, аз 2 то 4, аз 5 то 7. вақти холигиам надоштем, бисёртар дар фикри машқу тамриномон будем ва хеле ки шумо шоҳид ҳастед, Бахтибек Каримов ҷоизадори чемпионати ҷаҳон, устоди дараҷаи байналмилалӣ, устоди варзиш, мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва ҳамчунин мураббӣ бо таҷриба аст. зиёда аз 100 шогирд дорад ва дар маҷмӯаи варзиши кумитаи алоқа кору фаъолият мекунад ва шогирдони хубе дорад ки дар чемпионати ҷаҳон баромад карда парчами миллати моро баланд бардоштанд. аз онам омӯхтае чизе? аз Бахтибек, аз бародарам бисёр чиро, аз вай бисёр миннатдорам ки дигар бародаро бинед ки зидди он мешавад ки хоҳар рафта ба толори варзишӣ ҳамроҳи вай машқ кунад. Бахтибек Каримов як шахсе буд ки дар зиндагии ман вай идеали ман буд. бисёр як шахси оддӣ, хоксор, сархам, дағалӣ намекард. андешаи манам ёни шумо риштаи бародарӣ ва хоҳарӣ бисёр олӣ аст, чун қиблагоҳатонам шуморо аҷоиб тарбият карданд. бале, ба хотири он ки бародару хоҳар
با همدیگر رقابت کند، با همدیگر شوخی کند. پدر که نورا با تمرین یاد کرد، این عجایب زندگی است. وقتی جایی بود که بختی بیگ در گوشتینگ بسیار موفق بود و من در باکس. بعد بختی بیگ میگفت که بیا همراهی من گوشتینگ بگیر، من همراهی تو یعنی که سپارینگ باکس میکنم محاربه. من گفتم بیا. حتی روز بود که ما سپارینگ کرده بودیم، من در بینی وای زده، بینی وای خون شدگی بود. حتی به من هیچی نگفته بود. گفت مالدیت خواهرم، آفرین. بگذار از من بقوتر باشی. وای فقط دستگیری میکرد. در پستی بلندی زندگی همدیگر فهم بودیم، بسیار مهربان بودیم، همچون برادر و خواهر، همچون در تالاری ورزشی، چون در جای کار، چون در خانه. اویله ما بسیار یک اویله مهربان است. پدر من ما رو بسیار نازک تربیت کرده است. پدرم همیشه میگفتن که مهنت ما شرف ماست، هر کی مهنت کند همیشه موفق است. سر از 10 سالگی مطلوبه به جهت تجربه بوی دیگر با شوق و هوس گیرا و دوبالو در همه چورابینی‌های سطح و صفت مختلف ورزشی مکتبی و شهر دوشنبه و چمپیونات‌های جمهوری میان نورسان اوید به رشته‌های محاربه‌های تنبتان و اونیورسالی شرکت نموده پیوسته مقام‌های شرف را به نام خودش مهر میزد که مهر و عشق در قلب پرآرزویش داشته را افزون میکرد نسبت پیشه انتخاب کردهش. پیشه مسابقه رفتن، تیاری میدیدیم، شب تو روز خونه میرفتن که فرزند دو میکردن که رفته یکون جای گیرن که می آبروی دولت و ملت شود. پدر بعد هر دفعه میدانداری های جگرگوشش گل خاندانش رهنگر بود و انتظار دستموزه نوبتی او تا بار دیگر در تن و جانش احساس آرامش و راحت و حلاوت ببیند و از شادی به سینه مش زند و دست به درگاه خدا بهر شکرگزاری و دعا برد که ثمر نهالک پرورده اش میوه های شیرین و شهدبار به بار آورده. مطلوبه که از هر مسابقه و هر سبقت با گردن آویزه نشان طلا و در دست جام و افتخارنامه و با بغل پر به خانه نزد والدانش برمیگشت. در قلب آنها محبت دیگری را نسبت هنر خویش بیدار می ساخت که تو گفتی دیگر بیشتر دستگیرش می شدند و از هر موفقیتش بالو پری پرواز داشتند. از همون نمودی محاربه تنبتان و از نمودی محاربه اونیورسالی و از نمودی باکس گیریم مطلوبه از همون اوان خوردهش به حساب چمپیونای شهر و چمپیون جمهوری تاجیکستان شده بود. چندین سالها پای هم چمپیون شده بود. صابر جان کریموف که در رشته ورزش محاربه های اونیورسالی و محاربه های تنبتان اومد در همین جاده ها خیلی یک مرد موفق خیلی یک ورزشکار و مربی بسیار کاردان است و من احسن میگم که ایشان چنین فرزندان رو با رشته ورزش آوردن و تربیت خوب کردن چون در شماری تو در شماری برادرت وقتی به تشکر. پدر که هر سو بیدار میشد هر دو جگرگوشه هایش رو به ورزش تلقین میکرد اما مادر هم از این کنار نبود چون شما رو مثلا تیاری میدید برای ورزش رفتن شما رو کمک میکرد همیشه همون آلاتای ورزشی رو آماده میکرد لباسای ورزشی رو آماده بله میکرد. سن مادر چگونه است؟ خوراکای بالعزت میکرد؟ بله مادر من بسیار یک مادر مهربان است. همیشه میگوید که همیشه برای خودتون راست روید بیاید فرزندانم همیشه کوشش کنید آبروی پدر و مادر رو در جای اول نگاه دارید. مادر مهربانم همیشه صبح صادق ما رو از خواب ناز بیدار کرده و خوراکای بسیار هم بالعزت پخته ما رو به سوی تالار ورزشی اینکه گسل مینمود. پیش از گو مسابقه رفتن ما تیاری میدیدیم یا پخت و پس کرده یا کلچه‌ای با مزه یا که یگون چیزی با مزه شیرینی با مزه میپختیم که رفته در اینجا خوری در دیگه دولت‌ها همون روی شاگردو خورن که مثل با چیزی خود کردگی با دست مادر کردگی بود دیگه. با گذارای چند فرصت و فاصله و بعد محاربه های بی‌آخر میدانداری و قوه‌سنجی در رقابت‌های قهرمانی که مطلوبه عنوان قهرمانی تاجیکستان را به حد بسیار به نامش اختصاص دادن یاریست دیگر راهش را برای شرکت در مسابقه های به و بالاتر گیتی هموار نمود و اینک سال 2011 شهر الماتای قزاقستان مکان برگزاری بازی‌های زمستانه آسیایی اوید به اونیفایت غیر کسبی انتخاب گردیده بود.
матлуба ҳам яке аз ширкатдорони фаъоли маъракаи муҳими мазкур ба шумор мерафт ва камар мустаҳкам карду дар се навъи рақобатҳои барфӣ ҳунарашро намеду лаёқаташро манзури намояндаҳои сершумори мамлакатҳои мухталиф сохт. муҳимтарин мусобиқае ки дар хотираҳоят шояд то абад нақш мебандад ин чемпионати осиё аст. бале ки дар он ҷо аз се ришта буд, аз лижаронӣ, аз тапонча парондан ва болои барф биромада гӯштин гирифтан. вақте ки ман дар он ҷо дар чемпионати осиё байни 37 давлати дунё соли 2011 дар шаҳри Алмата Қазоқистон, дар он ҷо ман қадамои худро мондам, камтар бемор шудам ва ҳарифои ман гуфтанд мо ғолибиятро ба даст мерем, аллакай вай бемор шид. ба ин нигар накарда вақте ки ғурури миллӣ, ҳиссиёти миллӣ дар вуҷуди мо аст, варзишгарон як эҳсоси хубе доранд ки ва ҳеҷ вақт кӯшиш мекунанд ҳамеша ғолиб бошанд. бале чунки овозу садои як миллате дар пушти онҳо ҳаст. бале ва як дастгирӣ, як қувваи нерӯ ва ман баромада яъне ки ба Монгол ғолиб шудам аз Моғолистон. бале ва дар намояндаи Ӯзбекистон ғолибият ба даст овардам ва дар намояндаи Қазоқистон ғолибиятро яъне ки аз даст додам ва дар ин мусобиқа ман созувори ҷои дуюм гаштам. вале метонисту ки якум ҷо гирад ва сабабе ки матлубе ки вазнаш ки сабук буд, рақибе ки ӯ баромад мекард ӯ қариб 25 кило фарқият дошт. аз бас ки дар бозиҳои ҳамон бозиҳои зимистонае ки дар осиёе ки дар шаҳри Алмато баргузор гардид, байни занон ҳамон вазно баробар набуданд, яъне ки ҳамон ҳарифаш 10 кило аз ин вазнинтар буд. ҳарифе ки дар воқеаҳои ноҳӣ дар воқеаҳои финалӣ баромад кард, аз ҳамин ҳисоб вай бозиро бохт. Набошам агар аз ин ҳисоб намешуд ҷои аввалро мегирд, бинобар ин насиби ҷои дуюм гаштам. Баҳриддин Сироҷов ба ҳайсияти раиси Федератсияи Унифайти ғайрикасбии ҷумҳурӣ ба гоҳи суҳбат иқрор омад ки Унифайти ғайрикасбӣ аз се шохаи асосӣ иборат аст. Саҳиҳтараш монеаҳоро убур кардан, тирпаронӣ ва куштигирӣ. Унифайтро бигирем, Унифайти ғайрикасбӣ худ як намуди варзиши мебошад ки аз се шоха иборат аст. дар намуди аввалаш гузаштан аз монеаҳо аст ки ҳар як варзишгар пеш аз ки он ба тамрин фаро гирифта шавад, аввал аз паласаҳо мегзарад, аз монеаҳо мегзарад, баъди он як шохаи ин аст шохаи куштингирӣ ки аз намуди куштин дзюдо гирифта шудааст ки дар он ҷо аз намуди дзюдо куштин мегирӣ. Шохаи дуюмаш ин намуди классика мебошад ки муҳориба бо якдигар дар болои ринг аст. намуди сеюмаш ин намуди бисёр зебо мебошад ки намуди зимистонаи Унифайт аст ки бисёртар дар зимистон гузаронда мешавад дар болои барф. 250 метр бо лижа тай мекунӣ, баъди ин ба нишон тир мепаронӣ, баъди он дар болои барф бо якдигар куштин мегирӣ. ман масуд боварӣ надоштам ки дар лижа метавонам истода даст тапонча паронда ва болои барф куштин гирифтан. Куштингирӣ вақте дар болои барф буд, вақте ки ман дур ҳарифи худро яъне ки дастболо шудам, ғолиб ба даст овардам, дар сеюм ҳарифам ман камтар душворӣ кашидам ки вай 10 килои ман зиёд буд. мехостам вайро бардоштан ки вақте ки вайро бардоштам худам ба пуш рафтам. чун аз бозам мо харобӣ дар он ҷо проблема кард. бале. Сироҷов бар он аст ки ҳунарнамоии матлуба дар бозиҳои зимистонаи осиёӣ хеле хубу хотирмон буд, вале дар финал сарафканда шудани ӯ аз ҷониби ҳарифи ниҳоияш боз ҳам сабаб камтаҷрибагӣ ва шароити нохуби машқу тамринҳост, чаро ки он замон мавзеъҳои мусоид барои варзишҳои зимистона дар кишвари мо қариб ки набуд. вақтҳое ки матлуба дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳур мо онро сафарбар месохтем, он вақт ман раиси федератсия набудам ва ба ҳайси давар дар он ҷо иштирок мекардам дар бисёр мусобиқаҳо.
хай камбудиҳо бисёр буд. Ҳам мо ҷоҳое ки барои тамрини зимистона мо надоштем. Шароите ки мо ҳозир дорем барои тамринҳои зимистонаи намуди унифайт солҳои пеш надоштем. Ин ҷоҳое ки мо варзишгарои духтаронро тайёр кунем. Ман фикр мекунам ҷои дуюму сеюман дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳур ин ҷои бад нест. ҳар як варзишгаре ки вақте ки аз давлати худ берун мебарояд ва дар мусобиқаҳои ҷаҳонию осиёӣ иштирок мекунад, сазовори ҷои аввал бошад ё дуюм сеюм бошад. Ин аз ин се ҷо кадом ҷое шакл гирифти парчами ҳамун давлат дар он ҷо парафшон мешавад ва барои ҳар як давлатҳои дигаре ки ба он назар месӯзанд як бор мегӯянд ки ин парчами кадом давлат аст ва фикр мекунам ин барои ҳар як варзишгаре ки дар мусобиқаҳои берун ҷои якуму дуюму сеюмро мегирад, ин ифтихори давлатиё аст. матлуба ба ҷуз муҳорибаҳои танбатану универсалӣ чанде худро дар риштаи бокс ҳам озмуду ҷаҳду талошаш баҳри иштироку майдондорӣ дар сабқатҳои ҷаҳонӣ буд, ки он низ амалӣ шуд. Ба иқрори падараш, матлуба бори аввал дар кишвари Туркия Тоҷикистонро чун мушзан духтар муаррифӣ намуд. вақте ки ба синни 18 расидагӣ набуд, ба Турсия, яъне ба Истанбул чемпионат бокси занона ташкил шуд. Якум бор духтарони тоҷик дар ҳамин чемпионати ки дар Турсия баргузор гашид иштирок карданд, ки берун аз кишвар дар синни соли 12-13 сола буданд. он соло баромад карданд. Хай якум бор берун аз ҷумҳурӣ буд, агарче ки натиҷаи хубам ки надода бошанд, як таҷрибаи хуб гирифта омаданд, баъд ҳам баромад накарданд. бо ҳама ин муваффақияту комгориҳо қаҳрамони қиссаи мо худро қаноат надод, балки мехосту талош варзид то шомили шаҳри Лондон шаваду дар олимпиадаи соли 2012 кишварашро намояндагӣ кунад ва баҳри сафарбар шудан ба ин сабқати бузургу бебаҳои ҷаҳонӣ дар мусобиқаи вижаи барои дарёфти имтиёзҳои олимпӣ, ки дар шаҳри Пекини Хитой сурат гирифт, ширкат варзид. аммо бахту толе дар он замон мададгораш набудааст.
сабқати дигаре ки барои рохат ба олимпиадаи лондон 2012 ки мавзӯат чория рохат гирифта нишони биринҷӣ, ту ҳам барои рохат рафта будӣ, мусобиқа чӣ гуна гузашт? Чаро рохат нагирифтӣ ё ки бояд аз 3 духтар як кас рохат мегирифт? Чӣ буд қиссаи қисса ҳамин хел буд ки мо 3 духтар шарафи тоҷикистонро ки баланд бардоштем. дар он ҷо барои мо сарфароз гашт ки номи тоҷикистони худро баланд бардорем. дар он ҷо мавзуна чорива рохат гирифту ман ва як духтари дигар ки ҳамроҳи мо иштирок дошт ва мо нагирифтем. Шояд таҷриба кам буда? Не, таҷриба ҳама хуб буд ва камбудиҳо зиёд буданд ва камбудиҳоро кӯшиш мекунем ислоҳ кунем. Камбудиҳо паси сар гаштану ман фикр мекунам вақте ки ба сафар меравӣ бояд ҳатман бо мураббӣ равӣ. ин мураббӣ як дар зиндагии мо як ролеро бозӣ мекунад, роли муҳимро ва дар қавати мо яъне ки дар мусобиқа вақте ту иштирок мекунӣ як қанатат ҳаст, дуюм қанатат нест. Мураббӣ бисёр як мисли болу пари. бале вақте ки мураббиро мебинӣ қувваи ту дучанд мешавад, ту дар худ бовариҳои зиёд мекунӣ. ҳамеша падарам мегӯяд ки ғолиб 100 падар дорад. вақте ту ғолиб мешавӣ ҳама мехоҳад дасти туро яъне ки биқапад салом кунад, гӯяд ту ифтихори мои, офарин. вақте ту ғолибиятро яъне ки аз даст медиҳӣ, бой медиҳӣ ба сари паст, анаму 100 падар ҳама гум мешавад, фақат як падар мемонад, устоди ту. аз беғарзи устоди худ ба ягон кас дар кор нест. дар он ҷо хай бо баъзе вазъиятҳои техникӣ гӯями ҳама хел кораш омад накард, рохат гирифта натавонист ба олимпиада набошам. Агар дар ҳамон ҷо агар хушбахтона ҷои сазоворро мегирифт, рохат ба олимпиада мегирифт. ҳунарпешаи театру синамо моҳпайкар Ёрова солҳост ки бо қаҳрамони қиссаи мо риштаи дӯстиву робитаи наздик ва қаробати танготанге дорад. Моҳпайкар дар ҳаққи дӯсташ Матлуба то бас гуфтан сано хонду аҳсану офаринаш гуфт. матлубаро ман мисли хоҳари худ дӯст дорам. оилаи онҳоро нағз мешиносам, чун чандин маротиба дар хонаашон будам, ҳамчун меҳмон маро пазируфтанд ва хушҳол будам аз шиносоӣ. вақте ки бо падару модари матлуба аз наздик шинос шудам, бовар кунед ин қадар одамои гӯям дӯстдоштанӣ ҳастанд, чунки бо ана ҳамин хоксорӣ, бо ана ҳамин меҳру муҳаббат, бо ана ҳамин гӯям самимияте ки дар қалбашон ҳаст, бо ҳамин маро мафтун карданд. ва то ҳол мо гоҳ-гоҳи онҳо ба ман занг мезананд, ба мусобиқаҳояш Матлубаҷон даъват мекунад, ман ҳамчун меҳмон меравам, дар он ҷо ширкат меварзам. матлуба сар аз соле ки худро ба сифати мураббӣ санҷиду ба тарбияи шогирдон камар баст, дигар ба масал шумораи шогирдонаш гум асту беҳаду ҳисоб ва аз кори ӯ ҳама қаноатманд буданд. сола будам ба варзишгоҳ омадам. Матлуба Каримова манро ба ҳамчун шогирд қабул карданд ва хеле одами хуб ҳастанд. аз субҳ аз соатҳои 7 то 9 мо машқомро мекунем, баданамро гарм мекунем, баъд аз он ба дигар машқҳо мекунем. агар мо тамбалӣ кунем, аз дастамон гирифта маълимамон аз нав нишон медиҳанд, баъд мо хатогиҳамонро ислоҳ мекунем. ман чанд бор дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ иштирок намудам ва мақоми якум дуюмро ба даст овардам ва мехоҳам ранги маълимаам шавам.
ба осиё мисли онҳо равам. матлуба каримованро аксарияти мардуми тоҷикистон шояд агар аз муҳорибаҳо агар аз унвонҳош нашиносанд аз ҳамон машқҳои пагоҳрӯзие ки мудому пайваста дар ҳама шабакаҳои телевизионии мо пахш мешаванд. мисоле аз шабакаҳои телевизионии Сафина Баҳористон, шабакаи Аввал ва умуман ҳама аз варзиш, бале телевизиони варзиш хоса ки ҳамин риштаро пайгирӣ мекунем мешиносанд, хуб мешиносанд ва ҳамин наворҳое ки айни ҳол пешорӯи шумо ҳастанд ана ҳамин нафар Матлуба Каримова аст ки имрӯз ҳамсуҳбати мо аст ва дар риштаи мураббигӣ ҳам хеле кори калон кардед. гумон мекунам бештар аз 100 шогирд тарбия ба майдонҳои варзиш гусел кардед. чун аксарияти онҳо қаҳрамонҳои Осиё, қаҳрамонҳои ҷаҳон бале ҳастанд. инам ҳамон меҳнати самараноки шумо аст ки аз падар ба шумо гузашта. чӣ гуна тарбият кардед шогирдонро? бале ташаккур, бисёр зуд нағз қайд кардед. падар пеш аз ҳама ба мо насиҳат мекард ки дар машқ ҳамеша ҷиддӣ бошед. кӯшиш кунед ки анамон бачае ки ё духтаре ки ба толори варзишӣ медурад, анамон шахсан варзишгар ҳамеша содиқона ба машқу тамринаш бошад, ба фикри машқаш, ба фикри тамринонаш. ва аз варзишгар бисёр чӣ вобаста аст. варзишгаре ҳаст ки барои саломатӣ мебиёяд, варзишгаре ҳаст ки барои худро муҳофизат карда, варзишгаре мебиёяд ки мегӯяд устод ё муаллима муроҷиат мекунанд, ман мехоҳам мисли шумо парчамбардори миллату давлат бошам. ва мо ба ин варзишгар диққати худро бисёртар ҷалб менамоем. аввал ба вай мулоим мефаҳмонем, анамон тарзи ҳусули задан ба по, ба даст, усули гӯштингро бисёр хуб меомӯзонем. ва барои як варзишгаро дар сатҳи ҷаҳон байналмилалӣ дар дунё баромад карда парчаи миллатро бардошта заҳмати бисёр дар кор, чанд қувваи нерӯи худро дар анамон варзишгар сарф менамоӣ ки то вай варзишгари касбӣ шавад. дар ӯ як симои медонед чунин шахсеро мебинам ки зане гӯем ба он пастиҳо дар ҳаёташ агар бошад, як мегӯянд ки як нохост ту аз як ками баландӣ агар мабодо ғалтидӣ, ӯ ба ин чизо аҳамият намедиҳад. ӯ кӯшиш мекунад, талош мекунад ки боз зиёдтар бо он варзиши худ яъне машғул бошад, боз зиёдтар шогирдон тарбия кунад. фарзандамда хушбахтӣ, тани саат, бахти хуш, ҳамавақт сарбаланд обрӯи Тоҷикистонро баланд бардор. падарам ҳамеша мегуфт ки ҷомаи охироне ки дар бадани худ дорӣ анамунро бифурӯш, аммо ҳеҷ вақт ватану миллату давлати худро, дӯсти худро нафурӯш. падару модарро иззат бидон, ватани худро содиқона ба ватану миллати худ хизмат намо, ҷони худро дареғ надор, ба ватани худ фидо бикун. бале хуб гуфтӣ, бисёр олӣ гуфтӣ ва ҳамаи мо бояд ҳамин ватану ҳамин миллату ҳамин сарзамини биҳиштозориро дӯст дорем, чунки дар оғӯши ҳамин биҳишт мо тарбият ёфтем, ба воя расидем, бузург шудем, ба ҳама қуллаҳои зиндагӣ расидем. ва як чиз дигар муҳим ки барои хушбахт будан, барои муваффақ будан дар зиндагӣ ҳамеша инсон бояд талош кунад, такоппӯ кунад, ҷустуҷӯ кунад, мисли Матлуба Каримова. ту барои ҳама идеал ҳастӣ, барои ҳама ҷавондухтаро ташаккур ки ҳастӣ, ташаккур ки омадӣ. дӯстои азиза арҷуманд, ҳамин буд то ҷое ки тавонистем аз зиндагинома, аз кору фаъолияти варзиши як бонуи бисёр муваффақи кишвар Матлуба Каримова барои шумо чизе гуфта бошем. агар писандатон омад, пас аз кори хеш розӣ ҳастем. то дидорҳои дигар шод бошед ва худ ва наздикоратонро эҳтиёт кунед. хайр.